Ман як сол мешавад, ки падари фарзандоямро гум кардам. Хуб, боз овозае ҳаст, ки гӯё шумо бо як санъаткори машҳури хориҷӣ издивоҷ кардед. Гуфтам, ку нафси калом надорам, ки ҳамин давида раваму тез тез ҳамин клип кунаму ҳамин давида раваму хориҷиҳо раваму ҳама ҷо раваму ҳама чира кашида. Не, ман мегӯям, ки Манижа Давлатова шогирди шумо аст. Бо Бунафшара хандоҳош бо ҳамё пеши рӯш омаду бебунавша натонист. Ассалому алайкум, бонувони азиз. Ман старший директори компанияи Фаберлик ҳастам. Муддати бисёр каме ҳаст, ки дар ин компания кор мекунам. Ибтидо ман ҳам фикр мекардам, аз уҳдаи ин кор намебароям, лекин пас аз он ки ман регистрация шудам, бо обучение ҳое ки доштем, фаҳмидам, ин кор бисёр осон ҳаст. Имрӯза бонувони бисёр зиёде ҳастанд, ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд ва онҳо ҳам бо методи кории ман соҳиби звания бисёр хуб шуданд. Аз ҳамин ҷиҳат мехоҳам шумо, бонуи азизро, ба кор дар компанияи Фаберлик даъват кунам. Кор бепул, донистани забони русӣ лозим нест, доштани маълумоти олӣ лозим нест. Ман ҳамашро барои шумо меомӯзонам. Барои маълумоти бисёртар метавонед бо рақамҳое, ки бар рӯи экран ҳастанд, тамос бигиред. Ман дар зиндагиам тағйир эҷод кардам, шумо ҳам метавонед. Вақте ки пухта тайёр мешавад, баъд дар тавақ ки кашидем, инро бо ҳамроҳ мекунем аз болоаш. Ман ҳам ба шумо Бо ҳамроҳӣ, агар бошад, майлаш, бо ҳамроҳии чака. Ин ҳамин кабутиёро бо чака ҳамроҳ мекунем. Беҳтарин. Хуб, чӣ кор кунам? Ман бодирингро тоза кунам? Майлаш, хай, агар хоҳед, марҳамат. Хуб, фақат кабудӣ омехта мекунед ё ки бодирингу помидор нест? Хай, помидору бодиринг, ки ҳама инҳо ба витаминҳои ба худашон хос доранд, бояд ки бошад. Не, дар ҳами Не, инро алоҳида, ин хӯришро алоҳида тайёр мекунем. Ин мугул барои чака дар кор аст. Фақат чакаву Чакаву кабутиро намак карда мекӯбему дар чака ҳамроҳ карда, баъд дар вақте ки дар тавақ кашидем, оши буридаро ҳамроҳ мекунем. Акнун мегузарем ба бахши навбатии барнома, «Бо мухлисон» ном дорад. Ин бахш вобаста ба зиндагиву вобаста ба фаъолияти эҷодиятон аст. Як мухлисатон мегӯяд, чун фурсати барномаи мо кӯтоҳ асту саволҳо зиёд аст, як бахши дигар ҳам ҳаст, ба ҳамин хотир номашонро намегирем, зуд зуд ба таври кӯтоҳ пешниҳодатон мекунам. Мегӯяд, ки шикасти сахттаринатон дар зиндагӣ кадом буд, бо он ки шумо ҳамеша худро хушбахту хандон нишон медиҳед, рӯи саҳна ҷилвагарӣ мекунед, аммо ҳар як инсон боз дорад рӯзҳои каме душвор ҳам дар зиндагӣ ҳаст. Рост мегӯянд. Ҳанамун мухлиси ман пайхас кардааст, ки ман як сол мешавад, ки падари фарзандоямро гум кардам. Бемор шуданан аз ҳамин бемории ковиди 19 даргузаштам. Рӯҳашон шод буд, бисёр инсони хуб буданд. Дар чанд солагӣ гузаштанд? 62 сола будам. Ман аз соли 1996 то соли 2015 зиндагӣ кардам. Баъди соли 2015 камтар як нофаҳмиҳо шуд, мо якдигар қатъӣ набудем ва баъди янами касалиҳо ман пурра онро аз даст додам. Хуб, фикр мекунам, ки ин шикасти охиринатон бошад дар зиндагӣ. Ҳамеша хушбахт бошед. Чӣ рӯзҳои хубро бо он кас гузаронида будем? Хай, вай барои ман фарзандои хуб ҳадя кард. Ман соҳиби се духтару як писар ҳастам. Дар зиндагӣ дасти маро гирифт, маро соҳиби хона кард, маро соҳиби обрӯ кард. Барои чӣ як матал аст, ки қурбоқа шу дорад, обрӯ дорад. Барои ҳамин Хизмати шавҳар дар фаъолияти эҷодиятон ҳам ҳама тарафа. Ман суруди наврӯзӣ дорам бо номи «Наврӯзи Роғун» омадааст. Ана ҳаминро падари фарзандом шодравон ба ман харида буд. Боз суруде дорам бо номи «Танҳоӣ». Инро ҳам, як ду сурудро барои ман ҳадя кардааст анамон маҳрум шавҳарам. Хуб, чӣ касбу коре доштанд? Вай коркуни орган буданд, лекин марди бофарҳанг буданд, фарҳангро дӯст медоштанд, санъатро дӯст медоштанд, аҳли адабро дӯст медоштанд. Худашон мардаки фарҳангӣ буданд. Хуб, боз овозае ҳаст, ки гӯё шумо бо як санъаткори машҳури хориҷӣ издивоҷ кардед. Ин дурӯғ аст? Кияй вай? Худам дарак надорам. Худатон хабар надоред? Хай, албатта, миёни нафарони машҳур овозаву сару садо зиёд мешавад. Ман якум бор ба худо мешунавам. Ин барои ман як сюрприз шуд. Мо тавре огоҳӣ дорем, шумо соҳиби чор фарзанд ҳастед. Чӣ касбу кореро интихоб мекунанд ё ки? Духтари калониам донишгоҳи технологиро тамом кард. Духтари дуюмам дар донишгоҳи налог мегӯем ка, андоз, дар ҳамон ҷо курси якум буду, аз сабаби камтар бемор шуд, асабош хаста шуд, рафта натавонист. Ва ман мехоҳам, ки имсол хело беҳбудӣ дар духтарам дида истодам, мехоҳам, ки бо давомтият дарсашро. Ду фарзанди дигарам, писарам синфи ҳаштро тамом кард, майдаакиш синфи серо тамом кард, духтарча Зарина. Хуб, шумо ки зиёдтар дар барномаҳои ҳунарӣ будед ё ки дар тӯи маъракаҳо будед, чӣ гуна фурсат меёфтед барои таълиму тарбияи фарзандатон? Дар боғча тарбия ёфтану хай, аку модар як фурсатам бошад, ки амо модарӣ худашро мекунад, фарзандашро тарбия мекунад: ин хел напӯш, ё ки ин хел нагард, ин хел хӯрок нахӯр, ё ки дарсатро тайёр кардӣ гуфта, рӯзномаҳошро нигоҳ мекунам. Хай, ман вазифаи модарии худамро иҷро мекунам. Дар баробари Дар баробари фаъолиятам. Ман он ҳунарманди серкор нестам, чунки ман анамо ҳунарманде ҳастам, ки гуфтам ку, нафси калон надорам, ки ҳамин давида раваму тез тез ҳамин клип кунаму ҳамин давида раваму хориҷиҳо раваму ҳама ҷо раваму ҳама чира кашида. Не, ман Иқдоми нав: кадом шахсе барои гузаштани хати сарҳад ба компанияи Баха муроҷиат мекунад, аз номи канали мо гап занад, 500 рубл скидка. Ҳар рӯз сафар дорад, метавонед кадом рӯзе ба шумо қулай аст, занг занед ба ин рақамҳо. Бе ягон камбудӣ рафта ҳуҷҷатҳоятонро тайёр мекунед. То имрӯз аз ин ширкат ягон шикоят шудагӣ нест. Компанияи Баха, сафари бехатар барои шумо, бародарон. Ҳозир занг бизанед, ҷои холӣ ҳаст, ҳар рӯз аст. Оромака гуфтам ку, нимтаи нон роҳати ҷон. Анам хеле ҳунарманд ҳастам ман. Хуб, марҳамат, кори худро идома диҳед. Ба суҳбат омода шудем, аз пиёз фаромӯш кард. Суҳбат адо доштам. Darf ich Briefmarke? Инҷо як мухлиси дигаратон мегӯянд, ки як лаҳза айёми ҷавониву айёми наврасӣ ё ки кӯдакӣ худро ба ёд биёред, чун шумо аллакай як воқеаро гуфтед, вале боз ҳам ба хотири саволи ин мухлисатон метавонед айни ҳол нақл бикунед? Мухлисам чиро мехоҳад? Мехоҳад, ки як лаҳзаи ҷолиби даврони ҷавониятон ё ки даврони наврасиятонро ба ёд биёред. Ай, чун ман амин мо ай кӯдакӣ фақат сурудхониву анам хелирам дӯст медоштем. Аз хурдӣ мо артист будем, чунки модари ман худаш ҳамин санъата дӯст медошт, дӯст медорад то ҳозира. Барои мо сурудҳои ҳиндӣ мехонд, ба мо рақс мекард. Мо анами хел ҳар бегоҳ ҷамъ шуда, қарсак зада, доира зада, ҳамин хел як соат, якним соат мо вай доштем, барномаи мусиқӣ. Ҳар бегоҳ аҳли оила ҷамъ мешудем, модарамон рақс мекард, падарамон қарсак мезад, ҳамамон модарамонро гирд карда қарсак мезадем, модарамон рақс мекард. Ҳамин хеле як давраи хуби хушрӯи кӯдакӣ гузарондагиам ман. Як суруди машҳур доред, «Паноҳат бар Худо бирав» ё ки «Бирав». Бисёр суруди таъсирнок аст. Дар мавриди эҷоди он бигӯед, ки чӣ гуна эҷод шуд? Ман инро барвақт хондагӣ будам. Як вай буд, писари ҳофизаи машҳури худамон Адолат Комилова, Замон, ин сурудро ба ман Замон овард. Намедонам, як 15 сол пеш буд, ба фикрам, ин сурудро ман хонда будам. Баъд ҳамин аҳамият додам, ҳамин ҳунарманд чӣ суруде хонад, ба ҳамо дучор мешавад. Масалан, Кароматулло Қурбон «Санги мазор» хон, ҳамин сол санги мазор шуд. Дигариш «Хайр набошад» хон, хайр набошад шуд. Ман ҳамин суруди «Бирав» гуфтам, мардаки манам аз ман бирафт. Ман мегӯм, е Худо, фақат ҳамин сурудои ваҳчи хушомадаира бихонем бисёртар, хушомадира бихонем, хирсандира бихонем, нияти хуб кунем. Барои чӣ мегӯянд, ки нияти хуб ними давлат? Барои ҳамин доим бояд мо сурудои хуб хонем, сурудои рафтиву санги мазору хайрбод нахонему. Сурудое бихонем, ки доим хирсандиву ранҷидаӣ набошад. Сурудои ман агар аҳамият дода бошед, албоми сурудҳои ман ҳаст аст, ки суруд бо номи ранҷидаӣ дорам, бирав дорам, суруди бо номи хато кардаам дорам. Ҳар вақте ки даврои дар дарё кор карданам, вақти тамрини ман мешуд, мегуфтанд устод Саидқул Билолов, ки нозе навбати ки, гуфтам, ман хато кардам. Гуфт, биё, дига хато накун. Бале, воқеан ҳам дар эҷодиёти шумо бештар сурудҳои ғамгинӣ, пушаймонӣ, ҷудоиам хелео аст. Гуфтам, ку ман доим ҳамин сурудҳо аст. Дар барномаҳоям мегӯям, ки ҳунарманд барои худаш суруд намехонад, барои мухлисонаш суруд мехонад. Ман сурудҳоямро бештар барои мухлисонам сароидаам, лекин ба зиндагии худамам як каме монандӣ дорад. Кадом суруд? Мисол, суруде доштам бо номи ранҷидаӣ, ки мисол дар зиндагӣ камтар, мисол, нофаҳмиҳо мешавад ку дар зиндагӣ, ана ҳамин хел суруди ранҷидаӣ доштам. Ё ки суруди ваҳ, чӣ хуш омадаӣ гуфтаву қабул мекардам, марҳамат, ба хона биё гуфта, ё ки хонаро оро кардам, то ту биёӣ. Анам хел сурудако дорам, ки бо ба зиндагии худамам монанд аст. Хуб, инҷо гуфтед, ки рафт, дубора бозгашт? Албатта, ранги ман намеёбад охи, пушаймониам дорам суруд. Чӣ таъсир мегузорад барои сар шудани муносибатҳо миёни як санъаткор бо шавҳараш? Зиндагӣ худаш, медонед, чӣ хела зиндагӣ, ҳамин гапгардон набошӣ, ҳурмати, мисол, шавҳара будорӣ, ҳамун шавҳарам ҳама вақтра дӯст медорад, ҳурмат мекунад, қадр мекунад. Хай, мо ҳунармандем, пай мо ҳар хел гапҳо бисёр мегӯянд, ҳар хел, мисол, гапакҳои вай гап мезананд. Баъд вай, мисол, болои мада зан гирифт, бо омад, барое ки бо Бунавшара дастӣ ба мазаш, бо Бунавшара муомилааш. Бо Бунавшара хандуҳош, бо ҳамё пеши рӯш омаду бебунавша натонист, бо омад, бо мо зиндагӣ кардем. Боқӣ бо ӯ вақте ки вай рафта буд, ман дута духтарча доштум. Бо гашта омад, ба ман соҳиби минаи писару бо духтари дига шудум, ду фарзанди дига. Барои ҳамин гуфт, ки мара дига ғам натӣ, то мурдан ма ҳамин дар ҳаёт, то вақте ки умр дорум, ӯ қамазам нестай, ғамам натӣ, то мурдан ма ҳамин қатима бош. Шавҳарма хока бигири, зар бигарда, мегуфт. Ман дуои шавҳарма гирифтагием. Беҳтарин. Хуб, инҷо миёни сурудҳоятон як суруди Мансурро хондаед, азизи Мансурро чаро сароидед? Вайро ман ҳамин хел суруди эрониро нағз медидам, барои репертуар, барои албомам хонда будам вайра. Чаро маҳз ҳамин сурудаш ба шумо писанд омад? Ҳамон вақто манда маъқул буд, ман хондам ҳаминро. Иро Иршод танзим кард, баъд ман сароидам. Чанд сурудро дар маҷмӯъ бозхонӣ кардед? Як 80-та зиёд суруд дорам. Дӯстони азиз, бахши охирини барномаи мо «Кӣ бурду, кӣ бохт» ном дорад. Тибқи ин бахш бояд шумо пеш аз оне ки як саволро интихоб мекунед, ҷавоби онро пешниҳод намоед, ҷавоби ҳа ё не. Мағлуб шудед, як сурудатона дар канали мо пахш мекунем, як суруде ки дар дигар ҷо нарафта бошад. Розӣ ҳастед? Марҳамат, ҷавоби худро пешниҳод кунед. Марҳамат, интихоб кунед як савол. Рост аст, ки гавҳорае, ки шумо дар кӯдакӣ хобидед, имрӯз дар осорхонаи Москав маҳфуз аст? Бале, ҳаст. Дар соли 1987, вақте ки ман дар фестивал дар Москва суруди Алларо сароида будам, ҳамон говараро ман дар ҳамон ВДНХ-и Москва мондам. Шумо ҳай гуфтагим, ғолиб баромам. Соҳиби се хол шудед. Раҳмат. Марҳамат, ҷавоби навбатӣ. Не. Марҳамат. Устоди шумо Саидхол Билолов аст? Устоди ман Саидхол Билолов аст. Не ки ман не гуфтам. Ин хол ба ҳисоби ба ҳисоби шумо гузашт. Марҳамат, ҷавоби навбатӣ. Ҳа. Марҳамат. Фонограмма шуморо ягон бор дар хиҷолат мондааст? Бале. Кай буд? Вақте ки дар маърака суруд мехондам, аз тариқи асбобҳои техникӣ ҳамин хомӯш шуду ман вай шудам, худамро ноҳинҷор ҳис кардам, дар хиҷолат мондам. Чӣ хеле қабул карданд бинанда ё ки ҳамон меҳмононе, ки онҷо ҳузур доштанд? Ман гуфтам, ки свет мурд, шӯхӣ кардам, лекин свет буду, ҳамон аз тариқи ҳамон вай яке хомӯш шуд. Мешавад ку, техника аст. Ман ҳамида дучор шудагиам. Марҳамат, ҷавоби навбатӣ. Не. Марҳамат, интихоб кунед. Мегӯянд, ки Манижа Давлатова шогирди шумо аст. Ако не, ба хотири не, дуруст аст, ки шогирдро оҳанг метӣ, шогирдро қатиш кор мекунӣ. Мо ин хел вай набудем, фақат ҳамон суруди «Дили дарманда» вақтшда, мисол, вақте ки ман замзама мекардам, қатори ман ҳамин суруда мехонд. Ҳамиқа шогирдӣ кардааст. Ин хеле дига бар ман шогирдӣ надорад. Дар як консерт шумо мо дар барнома тамошо кардем, меояду табрик мекунаду. Ҳамчун мухлис меояд. Охи вай мухлиси ман буд. Мухлиси шумо буд. Шогирди ман не, мухлиси ман буд. 31 декабр ҳар сол Манижа ҳам соли навиро ҷашн мегираду, ҳам зудрӯзашро. Ман 2 сол мешавад, ки ба табрики Манижа меравам. Ба хонааш? Ва дар як тарабхона будем бо ҳамроҳии апаву хоҳару модараш, бо ҳамаи аҳлу оилаашон. Ва худаш мегӯяд, ки ту яке аз аъзои оилаи мо ҳастӣ. Барои ҳамин ман инро қабул кардагиам ва ҳамчун як апаворӣ рафта дар рӯзои зодрӯзаш табрикаш мекунам. Рафтомади хеле ҳам наздик доред, чаро ба саҳна намебарояд? Маълумот надоред дар ин бора? Ба ростӣ, ин хеле саволҳоро наметиҳам, чунки ман дар як сол агар як бор Манижаро бинам, фақат бо як табрикоти худу, бо ягон суруди худу, бо як чақчақи дӯстонаву оилавӣ мешинем, ҳамсӯҳбат мешавем. Беҳтарин, марҳамат. Ба фикрам, шумо негуфтед, дуруст баромад бозама? О, дуруст баромад. Марҳамат, ҷавоби навбатӣ. Не. Марҳамат. Дар зиндагӣ касе ба шумо гуфтааст, ки номаъқул кардӣ, ки санъатро тарк мекунӣ? О, ба ман гуфтагӣ ин суханро. Ин ба фоидаи шумо шуд. Ин суханро ба ман Мирзоватан Миров гуфтагӣ буданд дар давраҳои дар синфи ҳашт ё нӯҳ хонданам буд. Марҳамат, ҷавоб навбат. Мехоҳед 100-сола шавед? Бале, иншоалло, худо хоҳад, чаро не? Ҷавоби навбатӣ. Ҳа. Марҳамат. Боре дурӯғ гуфтаед? Ҳа, бедурӯғ намешавад. Бисёр буд. Ба қарибӣ дар вай сафина баромад доштам дар барномаи «Хушнамо». Дар он ҷо ман якта гапи дурӯғ гуфтам, яъне ки вақте гулҳоро номгир кардам, гуфтан, ба ман савол доданд, ки амин гулҳо ба шумо тақдим кардам. Ман гуфтам, ки бале. Намедонам, дар якон фикр будам, чи хай, ҳунарманда гул тақдим мекунанд. Ман ҳа гуфтам, лекин ман анам хеле гулҳое, ки дар он ҷо якум бор номошро шунавида будам. Ҳамҷо якум бор ман дурӯғ гуфтам дар рӯпарӯи мухлисонам. Чизе ҳасте, рӯзша мегум. Ба ман дурӯғ бугум, хобам намебарам. Ман ҳамин барномада, бовар кунед, ҳамин шаб ҳамун саъдира хоб кунед, даже намондум, ки ман дар ҳеҷ вақт дар мухлисон дурӯғ нагуфтам. Ҳамин илтимос, ҳамин барнома нарава. Хайрият, ҳамунҷаша бридан, ки гул тақдим кардам, ман гуфтам ҳа, агар не, ман не. Ҳамунҷа ман гапи дурӯғ гуфтам. Ина ҳозир шумо мана савол додем, баъди барномаи ҳамун «Хушнамо» аст. Ман мегӯям, ки ман ҳамунҷа дурӯғ гуфтам. Дигар ман ба мухлисонам ҳеҷ вақт дурӯғ намегӯям, чунки дурӯғ умри кӯтоҳ дорад, хоҳӣ нахоҳӣ, вай рӯшод мешавад. Марҳамат, охирин савол аст. Аллакай ғолибияти шумо маълум аст, вале ба ҳар сурат ҷавоби охирини шумо. Ҳа. Марҳамат. Суруде доред бо номи «Қисмати ман». Шеъраш аз Салими Хатлонӣ ва оҳангаш аз Фарҳоди Одина мебошад. Ҳа. Шуморо табрик мекунем. Акнун чун ғолиби барнома, шумо чӣ хоҳиш доред аз гурӯҳи эҷодӣ мо? Инҷо наворбардорони мо бисёрам маҳорати гуногун доранд, метавонанд бихандонанд, бирақсанд, хурсандӣ кунанд. Хай, чӣ ҳунаре дорем, бикуненак. Ма ғолиб омадагим. Суруд мехонӣ ё ягон латифа мегӯӣ, ё ягон Дар ҳолати бисёр ноҳанҷор қарор дорем мо, вале мо талош мекунем, ки дар тарғиби ҳунари шумо саҳм гузорем. Мешавад? Баръакс, ман накард тани шумо ҷавоб диҳам. Мо фақат метавонем, ки шуморо тарғиб кунем, санъати шуморо, ҳунари шуморо тавассути канали худ. Хеб, бошад. Қабул аст? Бале. Хуб, дар анҷоми барнома мехоҳам, ки ягон суруди хеле ҳам ҷаззобу дилчасп. Тавре огоҳӣ дорем, сароидани сурудҳои ҳиндиро дӯст медоред. Мехоҳед, ки ман суруди ҳиндӣ хонам? Фарқ надорад, як суруди ҷолиб. Нигоҳам барқи чашмони ту дорад, лабонам ёди лабҳои ту дорад, гӯшам умеди гапҳои ту дорад, вуҷудам з оташи ишқи ту сӯзад, нигоҳам барқи чашмони ту дорад, марав аз ман, марав, ки би ту дилгирам, биё сӯям, биё, ки би ту мемирам.